агар аз маърифии ватан, аз сафарҳои ҳунарӣ, аз озмуну фестивалу мусобиқоти байналмилал, аз муваффақияту дастовардҳои аз сатҳи ҷаҳонӣ касб кардаи як нафар ҳарф рафт, бидонед ки барномаи ҷаҳонзеб манзуратон мегардад. дуруд дӯстони азиз, дар нашри навбатии барномаамон меҳмон аст як нафар гулдухтари фаъолу қавиву боиродаи кишвар ки тавассути ҳунару маҳорати баланди худ Тоҷикистонро муаррифгар шудааст, он ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ. ӯ ҳанӯз замоне ки наврас буд лухтаку лухтакбозиро ба навъи варзиши дзюдо иваз кард, вале чемпион ҳам шуд. Шоҳида Қаландарова, хуш омадед ба барномаи мо. раҳмат, маро ба ин ҷо даъват кардед. хеле миннатдор ҳастам. саломат бошед шоҳида. хуб, дар ҳақиқат шумо ҳамун лухтаку лухтакбозиро ба нави варзиши дзюдо иваз кардед? албатта ман дар хурдӣ ба ин лухтаку лухтакбозӣ машғул будам. ҳозир бошад бо варзиши дзюдо машқу тамрин карда истодам. беҳтарин. чӣ қадар муддат аст ки дар ин навъи варзиш, яъне дар ин навъи варзиш ки гӯштин аст, ба ҷумлаи навъҳои якчанд гӯштин дохил мешавад, машғул ҳастед? тӯли 7 сол мешавад ки ман дар гӯштини дзюдо машқу тамрин мекунам. хуб, дар ин муддати 7 сол чӣ гуна ки аз тарҷумаи ҳоли шумо огаҳ шудаем? бовар кунед, вақте ки ман тарҷумаи ҳоли шуморо шунидам, варақгардон кардам, аз якчанд нафари дигар пурсон шудам, хело ҳам ҳайрон шудам, ҳайратзада шудам. барои чӣ? барои он ки шумо ягона гулдухтаре ҳастед ки дар айни ҳол дар навъи варзиши дзюдо, яъне гӯштини дзюдо машқу тамрин мекунед ва чандин бор Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар шудаед. фикр мекунам ин як ифтихори бузург аст миёни он ҳама гулдухтарон, миёни он ҳама варзишгароне ки шумо барои онҳо намуна ҳастед. хуб, биёед дар бораи рӯзҳои аввале ки машғул мешудед, яъне тамрин мекардед ба навъи гӯштини дзюдо ҳарф бизанем. кӣ сабаб шуд ки шумо варзишро ихтиёр кунед бо вуҷуди он ки духтар ҳастед? ман аз хурдӣ бо писарон яъне бозӣ мекардам. бисёр ба машқу тамринҳои дигар варзишгарон, яъне Мавзуначорӣ ва Расул Боқиев, машқу тамринҳои инҳоро тамошо мекардам. варзиш дар дили ман ҷо шуд. мехостам ки ба як намуди варзиш машғул шавам. ин ҳам машғулшавии варзиши ман дзюдо буд. омадам ба шаҳри Душанбе дар мактаб интернати варзишӣ ба номи Иброҳим Ҳасанов таҳсил карда дар он ҷо машқу тамрин кардам. устоди аввалини ман Норматов Раҳматҷон ва Ахмеду Салим мебошад. тӯли 4 сол дар назди онҳо машқ кардам. ҳозир бошад тӯли 3 сол мешавад ки дар назди Раҷабов Ризқиддин ва Мисаков Аъзам машқу тамрин карда истодам. варзиш ба фарқ надорад ки духтар машқ мекунад ё писар. ин варзиш барои саломатии ҳар як шахс хело муҳим аст. беҳтарин. васфи зебо кардед дар бораи он ки масалан варзиш саломатӣ аст, варзиш зебоӣ аст, варзиш таномандӣ аст. беҳтарин. хуб, шоҳида, аз аҳли хонавода касе зид набуд ки масалан шумо духтар ҳастед ва маҳз як намуд варзишро интихоб кардед ки ба он тамоман духтарон не, балки писарон машғул мешаванд? ҳеҷ касе зид набуд? не, волидайни ман ҳамаш розӣ буданд ки ман ба ин машқ тамрин кунам. дар Тоҷикистон духтар кам аст дар ин намуди спорт. берун аз кишвар бисёртар духтаро, яъне духтаро машқ мекунанд. мо вақте ки дар Тоҷикистон кам аст духтар, мусобиқаҳо баргузор намегардад. фақат берун аз кишвар мо бо духтаро рақобат мекунем. яъне гуфтанед ки дар он толоре ки шумо тамрин мекунед ва дар дигар толорҳое ки навъи гӯштини дзюдо онҷо фаъол аст, масалан дигарон машқу тамрин мекунанд, дар онҳо ягон нафар духтар ба ин навъи варзиш машғул намешавад? дар ҷумҳурии Тоҷикистон кам аст ин духтар ки ба ин машқу тамрини дзюдо машғул шавад. бисёртар дар назар дорам масалан ба ҷуз шумо ягон нафар духтари дигар ба ин нави варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон машғул мешавад? албатта. Муминова Аҳлия, Шукрона Қарчиева, ин духтарое ки берун аз кишвар номи ҷумҳурии Тоҷикистонро ба боло бардоштанд.
бисёртар дар ҳар ноҳияҳо яъне машқу тамрин мекунад. беҳтарин. яъне сафи шумо гулдухтароне ки ба гӯштини зудо машғул мешавад агарчи кам ҳам бошад, вале ифтихор аз он мекунед ки тавонистед берун аз кишвар парчамбардор шудед. Хуб шоида, мехостем бидонем ки аввалин мусобиқаатон ки баъд аз тамринҳои солҳои аввал шумо дар он иштирок кардед кай буд дар сатҳи ҷумҳур? дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон мартиба ба таври расмӣ ки мусобиқа баргузор гардад барои бонувон ягон бор нашудааст. аз нави гӯштини зудо? аз нави гӯштини зудо ман дар наврӯз гӯштинҳо баргузор мегардад. дар он ҷо бо писарҳо рақобат мекунам. баъзеашро шикаст медиҳам, баъзеаш бо маро шикаст медиҳад. ин як варзиш аст. хуб медонем ки шумо бо духтарон низ рақобат кардаед. бароятон бо писарон рақобат кардан душвор аст ё ин ки бо духтарон? барои ман бо духтарон рақобат кардан душвор аст, чунки дар ҷумҳурии Тоҷикистон духтар нест. таҷриба камтар аст нисбат ба оне ки масалан бо духтарон ҳарф мекунед рақобат мекунед? албатта духтар нест ки мо бо он рақобат кунем, яъне қувваи худамонро санҷем. ман дар тамрингоҳ якта духтар ҳастам. бисёртар вақти тамринамро бо писарон гузарондам. бо духтар рақобат кардан душвор аст. душвортар аст. хуб гуфтед ки дар ҷашни наврӯз, дар ҷашни истиқлолият ҳар сол ҳукумати кишвар ҳамин гуна иқдомҳо мегирад, мусобиқаҳо барпо мекунад аз нави варзишҳои гуногун. яке аз варзише ки масалан дар кишвари мо рушд кардааст ин нави гӯштини зудо мебошад ва ҳамасола ҳамин гуна иқдом гирифта мешавад аз ҷониби ҳукумати кишвар ки мусобиқа барпо кунад ва унҷо тӯҳфаҳои гаронарзиш бимонанд, масалан автомобил. имсол ва соли гузашта шунидем ки чанд нафар варзишгарон ҳатто автомобил ҳам бурд карданд. шумо чӣ? вақте дар мусобиқаҳо иштирок мекунед тӯҳфаҳои гаронарзиш бурд кардаед? албатта ман вақте ки дар наврӯзиҳо баромад мекунам хеле тӯҳфаҳои яъне хуб ба даст овардам. автомобил чӣ? автомобил то ҳоло не мешавад унам? инашам мешавад ба солҳои оянда. фақат бо боварӣ бояд машқу тамрин карду Албатта. рақобат кард. хуб гуфтед ки ба таври расмӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишварамон мусобиқоте барпо нашудааст ки миёни бонувон бошад ва шумо дар он ҳарф бикунед, рақобат бикунед, мусобиқа бикунед то масалан таҷрибаатон зиёдтар бишавад. ин яъне ки дар кишвар ин гуна нашудааст, аммо фикр мекунам берун аз кишвар буд ин гуна мусобиқаҳо. яъне аввалин мусобиқае ки шумо берун аз кишвар дар он иштирок кардед, мусобиқа кардед, шояд бо духтарон ё ки намедонам бо писарон, кай буд? вақте ки мо берун аз Тоҷикистон, яъне духтар писар ба берун аз Тоҷикистон ба мусобиқа сафарбар карда мешавад, духтар бо духтар, писар бо писар рақобат мекунад. албатта аввалин мусобиқаи ман соли 2014 мебошад ки ба тарзи гӯштини самбо иштирок кардам. дар он ҷо чемпионати ҷаҳон баргузор гардид. бо духтарон рақобат кардам. дар чемпионати ҷаҳони тарзи гӯштини самбо дар он ҷо ҷои сеюмро ишғол карда ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоштам. беҳтарин. ин яъне соли 2014 дар Кипр. хуб чӣ гуна буд ана ҳамин мусобиқае ки аввалин бор шумо берун аз кишвар рафтед, таҷрибаи нахустини худро берун аз кишвар касб кардед, бо вуҷуди он ки масалан шумо ҷои сеюмро касб кардед ва бояд гуфт ки ин гуна зина ба ҳар кас ҳам муяссар намешавад, зеро чӣ гуна гуфтед ки парчам ин дигар парчамҳои кишварҳо парафшон мешавад. ана ҳамин таҷриба бароятон чӣ гуна буд? аввалин мусобиқаи ман ки дар он ҷо дар Кипр баргузор гардид, ман то ҳол дар ягон мусобиқа рақобат накарда будам. хеле дар ҳаяҷон будам. яъне ки вақте варзишгар ба рӯи татамин мебарояд, як эҳсосот меафтад ки хеле ин душвор аст ба болои татамин баромадан, бо рақиби худ яъне рӯпарӯ шудан хеле душвор аст. ман дар он ҷо
ҷои сеюмро ишғол кардам ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистон баланд шуд. Хеле хурсанд шудам, ки ман аз ин давлате ки баргузор гардид мусобиқа, яъне ноумед намеравам ба ҷумҳурии Тоҷикистон, ба худ як медал, як захира ба ҷумҳурии Тоҷикистон мебарам. беҳтарин. Хуб Шоҳида, аксарият бар он назаранд, ки духтарон ба варзиш машғул нашаванд. Агар ҳам машғул бишаванд ба ин ё он навъи варзиш, бояд ягон варзиши сабукро интихоб бикунанд. Ва чуноне ки мо огаҳем, аксарияти духтарон махсусан ба навъи варзиши таеквондо машғул мешаванд. фаҳмидем ки чаро масалан шумо навъи варзиши яъне гӯштини ҷудоро интихоб кардед. Ин бароямон маълум. мехостем назар, яъне ақидаи шуморо дар он бобат бифаҳмем, ки сабаби аслӣ чист? Сабаби асосӣ чист, ки масалан мардум то ба ҳол, яъне волидайни баъзе гулдухтарон бар ин ақидаанд, яъне ақидае ки духтарон бояд ба варзиш машғул нашаванд? баъзе волидайн ҳастанд, ки духтарошона не хонданӣ мемонанд, не ба ягон варзиш машғул шиданд. ин ман фикр мекунам хеле хато аст. бояд духтар яъне бихонад, ба ягон ҳунар дошта бошад. ман на танҳо варзиш дзюдо машқ мекунам, бале дар 4 курс донишгаҳдаи тарбияи ҷисмонӣ таҳсил мекунам. ин ҳам як пешравӣ аст. вақте ки хонда бошӣ, ягон маълумот дошта бошӣ, албатта дар оянда дар кор мешавад. яъне духтар бояд соҳиб маълумот бошад. албатта. беҳтарин. хуб, бозам бармегардем сари мавзӯи асосии суҳбатамон, яъне иштироки шумо дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ. аз аввалин мусобиқатон ҳарф задед, яъне дар кишвари Кипр баргузор шуда буд. пас он боз дар кадом мусобиқот, дар кадом кишварҳо иштирок кардед? ман соли 2015 дар ӯзбекистон ба мусобиқа сафарбар карда шудам. дар он ҷо ҷои аввалро ишғол кардам ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. хеле хушҳол шудам. боз ҳам соли 2015 дар Қирғизистон ҷоми Осиё буд. дар он ҷо ҳам ҷои аввалро ишғол карда, дар як сол 2 медал ба ҷумҳурии Тоҷикистон овардам. 2 медали тилло. албатта. ин хело ҳам ифтихори бузург аст. ман аҳсан мегӯям ба шумо Шоҳида. ин чӣ бигӯям? ин як сарфарозист, як сарбаландист, ки масалан шумо гулдухтарон новбаста аз он ки он наварзиш чӣ гуна варзиш аст, яъне дар назар дорам мушкил аст, осон аст, фарқ надорад чӣ гуна аст, шумо мераведу кишварамонро дар сатҳи арзанда муаррифгар мешавед. зеҳи шумо бар ин гулдухтарон, ки нигоҳ накарда ба ягон мушкиле, ин сифатҳоро ба худ касб мекунед. офарин бар шумо. ташаккур. хуб, гуфтед ки дар як сол 2 медали тилло ворид кардед ва суруди миллӣ садо дод, парчами кишвар парафшон шуд. бароятон бештар дар ана ҳамин лаҳзаҳо чӣ гуна эҳсос хушоянд аст? вақте ки ҳар як варзишгара суруди миллиш садо медиҳад, он хеле хушҳол мешавад, ки дар байни ин қадар давлатҳо, дар байни ин қадар ҷаҳон суруди миллиш садо медиҳад. хело ифтихори ҳар як варзишгар аст. ҳамаи варзишгар вақти суруди миллиш садо медиҳад, яъне дар як эҳсосот меояд, ки суруди миллӣ худашро дар тамоми дар байни ҳамаи давлат яъне мешунавад. хело хурсанд мешавад.
хуб шоҳида гуфтед ки дар толоре ки шумо машқу тамрин мекунед унҷо фақат як шумо гулдухтар ҳастед миёни чандин тан варзишгарон яъне писарон муносибати онҳо бо шумо чӣ гуна аст? ман дар зал дар тамрингоҳ якта духтар ҳастам онҳо ба ман хело эҳтиром мекунанд мисли хоҳар яъне мисли хоҳар апа медонанд ба ман ягон гапи қабеҳ беэҳтиромӣ наметавонад. Албатта беэҳтиромӣ нисбат ба ман нест дар тамрингоҳ. Бо писарон масалан ҳангоми ҳамин тамринҳо вақте ки шумо машқ мекунед, тамрин мекунед, ҳарб мекунед, мусобиқа мекунед дар дохили толор, яъне қувватсанҷӣ мекунед, шӯхиҳо мешавад? Албатта дар ягон зал бешӯхӣ машқу тамрин намеравад. Албатта баъзе яъне шумо озодед? Албатта. Беҳтарин. Фикр мекунам ман ҳамин озодие ки масалан дар фазои кишвар аст, озодие ки дар масалан толор аст, яъне ҳамун озодӣ сабаб мешавад ки гулдухтарон ба айни он навъи варзиш машғул бишаванд. Хуб, шукри яъне ҳамин озодӣ мекунем. шоҳида, биёед дар бораи мусобиқаҳои баъдиятон акнун ҳарф бизанем. Ман соли 2017 дар мусобиқаи ханманас иштирок кардам, дар он ҷо ҷои сеюм шудам. ҳарифони ин мусобиқаи ханманас дар кадом кишвар гузашт? дар кишвари Қирғизистон баргузор гардид. дар он ҷо ҷои сеюмро ишғол кардам. се ҳарифи ман аз давлатҳои Осиё ки дар он ҷо Кубок Осиё баргузор мегардид, Қирғизистон, Қазоқистон ва Ӯзбекистон буданд. онҳоро мағлуб кардам. ҳарифи чорими ман аз Қирғизистон буд ки бо як хатогии худам мағлуб шудам. дар он ҷо ҷои сеюмро ишғол кардам. хуб, гуфтед ки бо як хатогии худатон. Албатта. ҳисоби охир намедонед ки чӣ гуна мешавад дар варзиш. яъне шумо 3 нафар рақиби худро шикаст додед, бо мағлуб шудан аз тарафи як нафар сабаб шуд ки ҷои сеюмро ишғол бикунед. вале зинаи намоёнро ишғол кардед. ин ҳам фикр мекунам як кӯшишу заҳмате буд ки аз тарафи шумо ҳамон замон дар ана ҳамон вақти тамрин равона карда шуда буд. хуб, шоҳида, вақте ки шумо дар мусобиқаҳои ҷоми ҷаҳон ё ки дар дигар навъҳои мусобиқа иштирок мекунед, ҷои якумро ишғол мекунед, ба шумо унвони чемпионӣ медиҳанд? масалан ҷоизадори ҷоми ҷаҳон, ҷоизадори ҷоми Осиё, ёне ки чемпиони ҷаҳон аз навъи варзиши гӯштини зюдо, ин гуна унвонҳо медиҳанд? ин мусобиқаҳое ки аз соли 2014 то ҳол баргузор гарда истодааст. соли 2018 устоди варзидаи ҷумҳурии Тоҷикистонро ба даст овардам. метавонам ки шогирд тайёр кунам, мураббӣ шавам. яъне ки ҳозир унвони чемпиони ҷаҳона надоред? ҳозир унвони чемпиони ҷаҳонро надорам. мо умед ба он мебандем ки ин унвонро дери озуд шумо соҳиб мешавед, зеро шумо ҳоло ҷавонед ва тамоми кӯшишу саъи худро бар он мекунед ки ин унвонҳоро дошта бошед. ва як чизи дигар диққати моро ҷалб мекунад, ин он ки навъи гӯштини зюдо ин навъи варзиши олимпия аст. ҳамин тавр? Албатта. тайёриҳои шумо чӣ гуна аст, масалан ба он ки ба бозиҳои олимпиро хат бигиред? мо бисёртар машқу тамринро бисёртар кунем ва берун аз Тоҷикистон ба машқҳои даста-ҷамъӣ, яъне зборҳо рафта иштирок карда, бо мусобиқаҳое ки ба олимпиада хело наздик меорад, яъне бал метиҳад, дар он ҷо рафта иштирок карда ва холҳои олимпиро ба даст орем ва ба олимпиада рафта дар он ҷо иштирок кунем. ман ҳоло барои олимпиада рафтан хело холҳои ман кам аст, яъне ба мусобиқаҳое ки берун аз Тоҷикистон барои олимпиада хол гирифтан камтар рафтам. яъне кӯшиш мекунам ки барои олимпиада рафтан, барои медали олимпӣ гирифтан заҳмат кашам ва машқу тамринҳоро бисёртар кунам ва холҳои олимпиро ба даст орам. хуб, шоҳида, мегузарем ба мавзӯе ки минбаъд боз дар кадом мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кардед. яъне мо қисса кардем аз соли 2014 то соли 2016 ба фикрам. аз 2016, 17, 18, 19
боз дар кадом мусобиқаҳо ширкат кардед? ман соли 2019 дар Кубок Осиё, ҷоми Осиё дар Қирғизистон баргузор гардид. Дар вазни 63 килограмм ҷои аввалро ишғол кардам. ҳарифони ман аз Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Русия буданд. онҳоро мағлуб карда сазовори медали аввал шудам. беҳтарин. медали аввал яъне ҷои аввал медали тилло. бале. беҳтарин. хуб, чӣ гуна буд ин мусобиқа? Чӣ гуна сурат гирифт? Чӣ гуна шумо роҳхат гирифтед ба ин мусобиқа? ман машқу тамринро дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёртар кардам ва бо мураббиам дар он мусобиқа иштирок кардем. бо дастгири мураббиён ҳар як варзишиар мехоҳад ки мураббияш доимо дар бараш бошад ва ба он хело дар вақти мусобиқа бо мураббӣ хело эҳтиёҷ ҳасти. усулҳое ки мураббӣ медонад варзишгар бисёртар намедонад. мо соли 2019 ба мусобиқаи ҷоми Осиё сафарбар шудем. дар он ҷо бисёр варзишгарон аз ҷумҳурии Тоҷикистон ишғол карданд. баъзеаш ба медал сазовор шуданд, баъзеаш медал нагирифтанд. яъне ин варзиш бурду бохт дорад. як нафар бояд ғолиб шавад, як нафар маҳрум. беҳтарин. хуб, то ба ҳол ҳисоб кардед ана ҳамон мусобиқаҳое ки берун аз кишвар иштирок кардед теъдодашон ба чанд бирасад? ман бисёртар иштирок кардам. баъзеашро дар баъзе мусобиқаҳо яъне шикаст хӯрдам. соли 2016 2017 дар Турсия ҷоми Аврупо дар он ҷо соли 2016 дар якум рақобат шикаст хӯрдам. соли 2017 дар он ҷо се рақиби худамро мағлуб кардам. сазовори ҷои панҷум шудам. миёни чанд кишвар ин мусобиқа баргузор шуда буд? миёни 16 ё 17 давлат. ҷоми Аврупо гуфтед, яъне варзишгарон аз Аврупо ҳам буданд? албатта. хуб, аз як мусобиқатон ки соли 2018 ҳарф задед, як навор дорем. хуб мешавад тамошо бикунем, пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
хуб шоҳида наворе ки айни ҳол ҳамроҳи тамошобинон мо низ тамошо кардем, дидем ки шумо бо рақибатон хело ҳам бо усулҳои хос масалан рақобат мекунед, ҳарб мекунед. барои шумо бештар кадом масалан усул, яъне ана ҳамун чӣ мегӯянд тактика шояд аз ана ҳамин навъи гӯштини зюдо бештар писанд аст ки тавассути он шумо метавонистед, яъне метавонед рақибро зудтар шикаст бидиҳед? ман бисёртар усули яъне скален меган бо ду зону шиштанро нағз мебинам ва бидро ки аз миён истифода мешавад. ин усул ман бо ин ду усул хело ҳарифони худро мағлуб кардам. яъне ин усулҳои писандидаи шумо аст? албатта. беҳтарин. хуб, боз дар кадом мусобиқот иштирок кардед? аз соли масалан 2019 ин тараф нашуд ягон мусобиқа ба фикрам? не, ин нашуд. ҷаҳон дар ин гуна вазъият қарор гирифт ва албатта, ҳамин албатта. сабаб шуд ки чандин мусобиқаҳо ба ақиб партофта шаванд ва шумо дар он иштирок карда натавонед. яъне ин ҳамин як вазъияте аст ки тамоми ҷаҳонро, яъне пандемияи коронавирус фаро гирифтааст. чӣ нақшаҳо доред? дар пеш чӣ гуна мусобиқаҳо ба роҳ монда шудааст? аллакай муайян шуд? дар соли 2021 ки чемпионати ҷаҳон дар Ташкент мегузарад, ман ба он мусобиқа хело тайёрии сахтӣ истодам ва олимпиада ки соли 2020 буд, соли 2021 мондан. хело мусобиқаҳо ба ақиб гузошта шуд. ҳамаи варзишгар машқу тамрин карда ба он мусобиқаҳо тайёрии нағзида истодам. шумо низ? ман ҳам бо машқу тамрин карда барои мусобиқа ба даст овардани медал заҳмат кашида, яъне тайёрии хуб дидистам. беҳтарин. хуб, фикр мекунам шоҳида дар бораи ҳама он мусобиқаҳое ки шумо берун аз кишвар иштирок кардед, суҳбат кардем. дар бораи он ки чӣ гуна ин навъи варзишро интихоб кардед, дар бораи он ки чаро маҳз ин навъи варзишро интихоб кардед, фикр мекунам тамошобини мо маълумоти кофӣ гирифтанд. дӯстон, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи гулдухтари фаъоли кишварамон, варзишгари фаъоли кишварамон шоҳида қаландарро. хуб, шоҳида, расидем ба қисмати сеюми барномаамон. дар қисмати сеюм ба шумо боз 5 саволи дигар медиҳем ва бояд гуфт ки ин саволҳо каме саволҳои кунҷковона ҳастанд ва мехоҳем аз шумо ҷавобҳои аниқу дақиқ бигирем. тайёред шумо? бале. саволи аввал ин гуна аст: дар зиндагӣ бештар аз кӣ миннатдор ҳастед? ман дар зиндагӣ бештар аз падару модарам ва бародарам хело миннатдор ҳастам ки маро дастгирӣ мекунанд ба ин навъи варзиш, яъне ба берун аз Тоҷикистон сафарбар мекунанд. ман аз онҳо хело миннатдор ҳастам ва аз мураббиам Раҷабов Ризқиддин Мисаков Аъзам хело миннатдор ҳастам ки маро дастгирӣ мекунанд ба берун аз Тоҷикистон ба мусобиқаҳое ки дар оянда мешавад тайёр мекунанд. ман аз ҳо хело миннатдор ҳастам. хуб, саволи дуюм: қабул мекунед ки бештар ба писарон монанд ҳастед назар ба духтарон? албатта, ман инро қабул мекунам. инро бисёре мегӯяд? албатта. хуб, саволи сеюм: чӣ гуна хислати мардон бароятон писанд аст? ман мехоҳам ки писарон бо дурӯғгӯӣ машғул нашаванд, гапи ростро ҳама вақт эътироф, албатта пеша кунанд. ин хислати дурӯғ гуфтан ба ман хело маъқул нест. яъне хислати ростгӯии мардон, ҷавонмардон бештар ба шумо писанд аст? албатта. беҳтарин. хуб, саволи чорум: 3 нафар ҷавон ба хосгории шумо омаданд. духтур, банкир ва варзишгар. кадомашро интихоб мекунед? ман аз ҳар се ино варзишгарро интихоб мекунам. беҳтарин. хуб, саволи панҷум, яъне саволи охирин: беҳтарин, муҳимтарин орзуятон ки то ба ҳол амалӣ нашудааст кадом аст? орзуи ман ин аст ки ба олимпиада рафта иштирок кунам. тамом. ин яъне яке аз орзуҳои беҳтарину муҳимтаринатон дар зиндагӣ аст. беҳтарин. хуб, ташаккур бароятон шоҳида барои як суҳбати хело ҳам хуш, барои суҳбати самимиятон ва барои он ки ба саволҳои мо ҷавоб додед. аз суҳбатамон бо шумо маълум шуд ки шумо низ дар баробари чандин тан варзишгарон, чандин тан ҷавонони фаъоли кишварамон ки тавонистанд аз дилхоҳ соҳа тавассути ҳунару маҳорати худ Тоҷикистонро маърифгар бошанд,
шумо низ ба ҳамон гурӯҳ дохил мешавед ва ҳамчун як шаҳрванди намунавӣ барои мон ифтихор буд ки бо шумо дар барномаи ҷаҳонзеб суҳбат биёроем атрофи ҳунари варзишиятон, атрофи дастовардҳоятон ва атрофи мусобиқаҳои дар сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кардаатон. Ва ҳамзамон ҳарф задан бо шумо бароям хушоянд буд дар он бобат ки тавонистед маърифгари кишвар, парчамбардори кишвари разамон дар сатҳи ҷаҳонӣ бошед. ва ба ҳамин хотир телевизиони Сафина ҳамин гуна иқдом гирифтааст ки ба шумо бар ин чеҳраҳо як ҳадияи кӯчак дар шакли диплом тақдим мекунад. муборакатон бод. ташаккур ки маро ба барномаи ҷаҳонзеб даъват кардед. хело миннатдор ҳастам аз шумо ва аз кулли коргарони шумо хело миннатдор ҳастам ки дар ин ҷо вақти худро сарф карда бо ман ҳамсуҳбат шудед. беҳтарин. зинда бошед. ба шумо низ ташаккур ки омадеду ҳамроҳи мо як суҳбати хубе оростед. ташаккур. зинда бошед. дӯстон, ёдовар мешавем ки дар нашри навбатии барномаамон меҳмон буданд шоҳида қаландарова, як нафар гулухтари фаъол ки навъи варзиши ҷудоро ихтиёр кардааст ва чандин маротиб чемпион ҳам шудааст. ҳамин ҷо барномаамон ба анҷом мерасад, вале фаромӯш накунед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.